Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба назди як қабристон гузар кард. Ногаҳон аз як қабр садое шунид, ки мегуфт: вой бар ман, аз чор тарафам оташ аст. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аҳли он деҳаро гуфт: ҳар кадоме дар назди қабрҳоятон рост истед. Ҳама мега рост истоданд. Нигоҳ кард, як пиразане назди ин қабре, ки аз дарунаш садо мебаромад, истод. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ин модар гуфт: эй модар, дар қабр кист? Модар гуфт: фарзанди ман аст. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: ин чӣ гуноҳе кардааст, ки Худованд инро азоб карда истодааст? Модар гуфт: ин занашро аз ман зиёд дӯст медошт. Аз рӯи занаш ман сарпаноҳе надошта будам, маро аз хона ронда буд. Эй Расулуллоҳ, ҷонам фидоят, ман аз ин фарзанд безор ҳастам. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Худо гуфт: Худоё, азобе ки ин фарзанд кашида истодааст, дар чашми ин модар намоён кунед. Вақте ки ин модар ин азоби фарзанди худро ба чашми худ дид, худро дар тори қабри писараш партофт ва гуфт: Худоё, ман аз ин фарзанд розӣ ҳастам, ман аз ин фарзанд розӣ ҳастам, ман аз ин фарзанд розӣ ҳастам. Ҳамон замон мега оташ аз назди ин фарзанд бирафт. Бубинед, дӯстони азиз, модар чунон силаи раҳме ҳаст, чунон меҳрубоне ҳаст. Бубинед, модарро аз хона берун кард. Модар ғазабонӣ буд. Вақте ки азоби фарзандро дид ва ӯро бахшид. Биҳишт зери қудуми модарон аст. Вой ба он ҷавоне, ки модар аз ӯ розӣ нест. Худованд ҳар яки мо ва шуморо барои сироти мустақим ҳидоят фармояд. Агар дар як ҷои ин қисса хатое аз ман сар зада бошад, Худованд маро бубахшад ва шумо ҳам дар ҳаққам дуо кунед. Худованд гуноҳҳои мо ва шуморо мағфират кунад ва мо ва шуморо барои сироти мустақим ҳидоят фармояд ва ҳамеша дар хидмати падар